ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. фурсати нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад фаро расид ва ман Акбар Шарифӣ шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд дар 2 ҳафтаи охир шинос хоҳам кард. пеш аз оғози барнома бори дигар ёдрас менамоям ки расидан ба зиндагии ободу осоишта аз риояи қонун ва ҷорӣ будани тартиботи ҷамъиятӣ ба даст меояд. дар саҳифаи аввали барнома дар хусуси содир шудани ҷинояти одамкушӣ маълумот хоҳем дод ки содиркунандааш навраси 17-сола мебошад. ҷинояти мазкурро санаи 7 июн милитсияи шаҳри Истаравшан ба қайд гирифт. мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ бо оқибати маргро ба қайд гирифт ки дар содир намудани он навраси 17-сола Аминҷон Аскарзода сокини ҳамин шаҳр гумонбар аст. тавре аз маводҳои санҷишӣ бармеояд ҷинояти дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнин дар пайи эродгирии ҷабрида Ҷалолов Садриддин Сайфиддинович соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан вобаста ба рафтор дар ҷои ҷамъиятӣ ба вуқӯъ пайваст. фоҷиаи хунин санаи 7 июн тахминан соатҳои 23:30 дар шаҳри Истаравшан дар саҳни сартарошхонаи Сабур воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ содир шудааст. дар натиҷаи баҳсу ҷанҷол гумонбаршуда бо истифода аз қайчи аз дохили сартарошхона гирифтааш ба қафаси синаи ҷабрида Садриддин Ҷалолов мезанад ки ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар давраи камолот дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ҳаминҷо истода будем ки ва ҳамак бачаам рӯшва маска зад футболка шакашак буд. баъд Садриддин омад ҳамак бачаам гуфт ки футболката пӯш ва мақсад фигурата калон кард накун гуфам ҷава. баҳси иштирокчиёни ҳодиса ҳарчанд дар танҳоӣ ба вуҷуд омада бошад баъдан дигарон даъват карда мешаванд ки ба хотири нишон додани нерӯмандӣ ба авҷгирӣ ва тезутун шудани муноқиша замина мегузорад. мақомоти прокуратураи шаҳри Истаравшан аз рӯи ҳодисаи мазкур бо моддаи 104 кодекси ҷинояти одамкушӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва нисбати наврас чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ намуд. ҳамчунин дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ нисбати иштирокчии дигари ҳодиса Анисҷон Аскарзода соли таваллудаш 2002 ки бародари гумонбаршуда дар ҷинояти одамкушӣ Амирҷон Аскарзода мебошад бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ авбоши парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда барои муайян кардани иштирокчиёни дигари ҳодиса чорабинҳои оператививу тафтишотӣ идома дорад. вақти рух додани ҳодиса соати 23:30 ҳолатеро аён менамояд ки наврас бояд дар муҳити хонавода қарор дошта бошад, на ин ки ба шабгардӣ беҳуда машғул шавад ки оқибаташ каҷрафторӣ ва бадномӣ гардад. шахси номаълум ки баъдан милитсия шахсияташро муайян кард 82 000 сомонӣ ва $1000 пасандози оилавии шаҳрванд Ашурмаҳмад Исоматов сокини ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоро тасарруф кард. дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи ноҳия ошкор намуд ки домоди ҳамин хонавода дар амали тасарруфкорӣ даст дорад. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Мастчоҳ дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ изи ҷинояткореро пайдо ва чеҳраи нобакориҳояшро намоён намуданд ки даст ба моликияти шахсоне зад ки худ узви ҳамин хонавода мебошад. шаҳрванд Наврӯзода Шодони Султон соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи маҳаллаи 40-солагии Дилварзини ноҳия дар тасарруфи 82 000 сомонӣ ва $1000 волидони ҳамсараш гумонбар мебошад. тавре ӯ нишон дод медиҳад пайти муносиби дуздиро дар вақту соате ки аҳли оилаи ҷабрида Ашурмаҳмад Исоматов истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Палдорак ба корҳои саҳроӣ баромада манзили иstiqоматӣ беназорат буд, санаи 4 июл тахминан соатҳои 4:30 интихоб намуда ба муроду мақсади хавфнок ноил шудааст. дар пайи ҷустуҷӯ сандуқи пулнигаҳдориро пайдо намуда бо роҳи корношоям кардани қулфи он пасандози оилавиро ки натиҷаи корҳои саҳроӣ ва заҳматҳои солонаи оилавӣ мебошад ба даст меорад. پول گرفتم گفتم بازار روم شما پول نیست 82 000 سومان بوده یا $1000 کارگروه مقامات اومدن تفتیش کردن اکسپرتیز کردن هم جابجا کردن و دوام این درود بود دستگیر کردن. ҳар як амали ноҷодер ё зуд ошкор гардида оқибаташ сархамию бадномӣ аст. ҳамин гуна сарнавишт насиби гумонбаршуда Шодон Наврӯзода гардид ки 4 солу 6 моҳ пеш оилаи Исоматовҳо ӯро ба фарзандӣ қабул ва домоди ҳамин хонавода гашт. бо ворид шудани муроҷиати ҷабрида Ашурмаҳмад Исоматов ба мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ бо гузашти 3 шабона рӯз дар натиҷаи чорабинҳои оператививу тафтишотӣ дузди ошкор ва маблағҳои тасарруфшуда ки гумонбаршуда онҳоро дар шаҳри Хуҷанд дар манзили ҷора виаш пинҳон карда буд дарёфт гардид.
даромадهای گفتم هیچ که نبرآمد. درآمدن در اون خانه با تگی پرده دیدم هیچ نبود. دوم اتاج برآمدم سیف بود. تگی سیفنده گلیم بودم. تگی گلیم کلیدش گرفتم. کشاد و پولش گرفتم. гумонбаршуда аз замоне иқрор шуд ки далелҳои шаъиро милитсия дар манзили ҷӯравиаш пайдо намуд. акнун ӯро зарур аст подоши амалашро бинад, зеро баъди ошкор гардидани чапдастӣ ӯ дигар домоди боиззат барои хонаводаи Исоматовҳо нахоҳад буд. то ба дасти милитсия афтодан Шодон Наврӯзода маблағҳои пулиро қисман ба манфиати шахсӣ сарф кардааст. айни ҳол нисбаташ дар асоси қисми 4 моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов аз ошкорсозии амалҳои фосиқонаи боз як нафар бо ном Дохон Шаҳрванд Эркин Қурбонов бо суистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ хабар медиҳад. гумонбаршуда дар хонаи истиқоматиаш бо роҳи дохонӣ ба табобати сокинон машғул гашта нисбати як нафар мизоҷ бадахлоқӣ анҷом додааст. машғул шудан ба амалҳои зидди ахлоқӣ бо истифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ, кирдори ба марди асил номуносиб ва шармовари Шаҳрванд Қурбонов Эркин Туйчиевич соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии ҳаёти нави ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошад ки дар натиҷаи маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов ошкор сохт. ин нафар ки айни ҳол дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 142 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда гумонбар мебошад, дар байни ҳамдиҳагон ҳамчун шахси тақводор аз гуноҳу савоб бохабар шинохта шудааст. ҳарчанд таълимоти динӣ надорад, Шаҳрванд Эркин Қурбонов бо роҳи дохонӣ ба табобат, ҷинбарорӣ, дур кардани кина ва тарсу ваҳм аз бадани инсон ва хизматрасониҳои динӣ машғул буда тибқи ахбороти оперативии дастраси милитсия гашта одати нисбати занҳо гаппартоӣ, тамаллуқ ва ҳаракатҳои шаҳватпарастона кардан доштааст. наворҳое ки мебинед далелҳои раднашавандае мебошанд ки милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов фарзияи бадахлоқии Эркин Қурбоновро тасдиқ намуд. shu kelganda sal qo'lim tekkan ekan agar дар рафти дохонӣ ба зан хушомад зада ба узви баданаш даст мерасондам. муқобилат накардани ӯро нишонаи пазируфтани худ қабул карда ҳаракатҳоямро идома медиҳам. албатта дарк менамоям ки ин амалам нодуруст ва гуноҳ аст. ishlarga qo'l urmayman, shu o'qishda o'qimayman ham endi shu xonada. ба хотири расидан ба ғаразҳои шаҳвонии худро шахси тақводору дохон вонамуд кардан аз фарзияҳоест ки мақомоти тафтишотӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. ҳифз намудани якчанд сураву оятҳо аз китоби Қуръон имконият додааст ки корафтодаҳо ихлос намоянд. дастдарозӣ ба домони занҳои бегона дар ҳолест ки гумонбаршуда Қурбонов оиладор ва соҳиби фарзандони баркамол мебошад. ёдовар мешавем ки мақомоти корҳои дохилӣ пайваста тавассути барномаҳои телевизионӣ аҳолиро аз макру фиреби ин тоифаи инсонҳо огоҳ менамояд. аммо мутаассифона ин доғ ҳанӯз дар ҷомеаи мо ҷой дорад ки омили асосияш пайрав будани баъзе аз шаҳрвандон ба ақидаҳои хурофотӣ мебошад. идомаи барнома машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбиниро қонунҳои амалкунанда манъ намояд ҳам боз чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ мушоҳида мешавад. милитсия фолбини навбатиро муайян намуд ки дар ҳудуди ҷамоати исмоилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифода аз гумроҳии баъзе аз шаҳрвандони ба фолбинҳо бовар дошта фаъолият мебурд. истифода аз хизматрасониҳои шахсон бо ном фолбину мушкилкушо шахсро ба гумроҳӣ барад ҳам кам нестанд ҳолатҳое ки шаҳрвандон ба хизматрасониҳои фолбин эътиқод ва аз он истифода баранд. ваколатдорони оперативии шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамин гуна кирдори зидди ҳуқуқии шаҳрванд Ҷураева мамлакат Неъматуллоевна соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исмоилии ноҳияро ошкор намуданд ки дар хона истиқоматиаш кӯчаи коммунизми ҷамоати деҳоти Исмоил услуби фолбиниеро ба мисли пешгӯии тақдир, бахткушоӣ, гарму хунук кардани муносибати оиладорӣ, сеҳру ҷодугарӣ бо истифода аз ҳар гуна ашёҳо, табобатҳои гӯё халқӣ безурётӣ, дохонӣ ва дигару дигар амалу ҳаракатҳои тақаллубӣ пеш бурда даромади пулӣ ба даст меовард. суратҳое ки мо ҳозир дарёфт кардем аз хонаи шумо ҳам пушташ ва бахткушо гуфтани эста мондагӣ забони ӯзбеки хати чӣ гуфтани ҳастед ҳамин масъала ба энди бо ваъдаи хушбахтӣ ва муросо овардани оилаҳои ҷудошуда бо роҳи дохонӣ ҳамин корро мекунам. oilalar buzilib ketmasligi uchun ино чанд сол боз ҳамин кор қадӣ машғул яъне фолбинӣ гарму хунук ҳамин хе бахткушоӣ 3 yil bo'ldi. 3 сол боз
китобу адабиёт ва ашёҳои гуногун, акси одамони бегона, навиштаҷотҳои дар ҳуҷраи кории ҳуқуқвайронкунанда мамлакат Ҷураева дарёфт гардида, далели он аст ки номбурда ин шуғли номуносибро, ки ба корафтода ба ғайр аз гумроҳию ноумедӣ ва фиреб хӯрдан чизи дигар дода наметавонад, манбаи рӯзгузаронӣ ихтиёр кардааст, ки қобили қабул нест. шумо бовар мекунед ҳаминова? Turba raftam, اینجاها به همه جای با تاشکند رفتم. بعد دیتسکو گفت، این کمپرها این ایرماش های گفت اینجا با اومده بودم. شما چندم بار شد که اینجا آماده شده همینجا؟ سه. مراتب سیوم. аз рӯи ҳодиса барои машғул шудан ба сейру ҷоду ва фолбинӣ тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ нисбати ҳуқуқи вайронкунанда Ҷураева парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. Милитсия бори дигар шаҳрвандонро таъкид менамояд, ки чунин эътиқоду боварӣ шахсро танҳо ба гумроҳӣ мебарад. дар шаҳри Исфара бо ташкили судҳои сайёр вобаста ба ҳуқуқвайронкуниҳо дар самти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои тарбияи кӯдак маърифати ҳуқуқи шаҳрвандонро баланд мебардоранд. Зеро огаҳӣ пайдо намудани аҳолӣ аз оқибати ҳуқуқӣ доштани бетаваҷҷӯҳӣ дар тарбияи фарзанд метавонад барои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ замина гузорад. мақомоти корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти суди шаҳри Исфара ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон бо ташкили суди сайёр ва баррасии ошкорои парвандаҳои маъмурӣ дар ҷойҳо бо иштироки аҳолӣ вобаста ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак кӯшиш намуданд, ки таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ба таълиму тарбияи фарзандон бештар шавад ва дар самти назорат ва таълиму тарбия таъминоти моддиву маънавӣ муносибати ғамхорона нисбати фарзандон маҳсулият эҳсос намуда насли ояндаро дар рӯҳия ва тандурустӣ ва қобилу ӯҳдабаро тарбия намоянд. Масалан, ин наворҳо аз ҷараёни ҳамин гуна суди сайёранд. суд қарор кард бобоев Малик Фатович бо моддаи 90 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда барои боздастрасии муддат ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 4 нишондиҳанда барои солҳо برابر با 288 سومونی و فایده دولت تعیین کرده. سببی از تحصیل دور مردن فرزندان از چی بود؟ سببی اکتس پرافکشن نبودگیش به میخشتی. дар ҷараёни мурофиаҳои сайёри судӣ намояндагони мақомоти корҳои дохилӣ ва судяҳо мазмуну моҳияти қонунгузорӣ ва ҷанбаҳои ҳуқуқӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гаштанд барои риоя накардани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдакро шарҳ дода оқибати оддитарин ин гуна бемасъулиятеро, ки метавонад ба ояндаи фарзанд ва камолоти дурусти он таъсир гузорад, фаҳмониданд. таъкид гардид, ки дар синну соли мактабӣ фарзанд бояд ба хондани дарсҳои барномавии мактабӣ ва машғулиятҳои инкишофдиҳандаи қобилияти зеҳниву ҷисмонӣ фаро гирифта шавад ва ӯҳдадории волидон аст, ки тамоми шароитро барои фарзандон таъмин намоянд. ҳодисаҳои нақлиётии ҳалокатоварро дар саҳифаи навбатӣ шарҳ хоҳем дод ва умедворем, ки бо дидани хатои дигарон иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар баробари эҳтиёткориву бо диққатӣ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ҳатман риоя менамоянд. агар қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя нашавад, дучор шудан ба садамаҳои роҳу нақлиётӣ ногузир аст. чунончи санаи 16 июн ронандаи нақлиёти мусофиркашонии хатсайри рақами 11 микроавтобуси тамғаи Мерседес Спринтер аломати қайди давлатиаш 6457 ТТ02 Исмоилов Ҳасан Сидиқович соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди кӯчаи Гагарин ба самти маҳаллаи 31 шаҳри Хуҷанд дар ҳоле ки дар нақлиёти мазкур мусофирон қарор доштанд, бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба автомашинаи боркаши тамғаи шакман, ки дар канори роҳ беҳаракат меистод, бармехӯрад. дар натиҷа як нафар мусофир марди 65 сола истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 4 нафар мусофир, ки 3 нафарашон ноболиғ мебошанд, ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта ба беморхона дастрас ва бистарӣ карда шуданд. ё ин ки санаи 23 июн тахминан соатҳои 17 дар километри 241 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ маҳз ҳамин гуна омил ба рух додани ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг анҷомид. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш TG2997 WW02 Рузиев Далер Бурҳонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан дар ҳудуди деҳаи Лакати шаҳри Истаравшан аз ӯдаи идораи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи Opel Zafira аломати қайди давлатиаш TG0999
ق02 таҳти идораи ронанда Юдиф Нусратулло Қобилович соли таваллудаш 1998 сокини ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ки аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Панҷакент ҳаракат мекард бархӯрдааст. аз сабаби ин расиши бо шиддати нақлиётӣ ронандаи Opel Zafira мувозинати идоракуниашро гум карда баъди чарх задан дар нуқтаи бархӯрд ба тарафи рости нақлиёти аз ақибаш ҳаракат карда истода сабукрави тамғаи Mercedes-Benz бархӯрда аз роҳи асосӣ баромада меравад. дар баробари осебҳои техникӣ натиҷаи ин садама фоҷиавӣ анҷомид. мусофирони воситаи нақлиёти Opel Zafira мардони 82 ва 63 сола сокинони шаҳри Панҷакент дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофири дигари ҳамин нақлиёт зани 62 сола ки ӯ низ сокини шаҳри Панҷакент мебошад дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ҳамзамон ду ронанда низ бо бардошти ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ шуданд. мавзӯи дигар варзиш ва мусобиқаҳои варзишӣ ҷузъи ҷудонашавандаи фаъолияти милитсия аст, зеро машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш пеш аз ҳама гарави саломатӣ ва тарғибгари тарзи ҳаёти солим мебошад. ба саҳифаи варзишӣ барнома таваҷҷӯҳ кунед. дар шаҳри Хуҷанд бо ташаббуси Шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати Корҳои Дохилӣ ва Раёсати Вазорати Корҳои Дохилии вилояти Суғд дар доираи чорабиниҳои тарғиботии солимгардонӣ бахшида ба Рӯзи ваҳдати миллӣ ва соли маърифати ҳуқуқӣ мусобиқаи кушоди варзишии ҷумҳуриявӣ аз намуди гӯштини ҷудо байни кормандон ва хизматчиёни ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ баргузор гардид. мусобиқаи варзишӣ дар толори варзишии устуопирёни шаҳри Хуҷанд ташкил карда шуд. 76 нафар кормандону хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ ва сарбозон аз қисмҳои ҳарбӣ қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ аз шаҳри Душанбе, ноҳияҳои Тобе марказ ва вилояти Суғд таи 3 рӯз аз рӯи 7 дараҷаи вазнӣ байни ҳам нерӯсанҷӣ карда маҳорати гӯштингирии худро нишон доданд. беҳтарин ҷудочиён марҳила ба марҳила аз ҳарифон ғолиб омада қобилияти паҳлавонии худро намоён карданд. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳо беҳтар намудани саломатии кормандон, дӯстии рафоқат байни кормандон ва муайян намудани беҳтаринҳо барои сафарбарор намудан дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ва мусобиқаҳои шӯрои ҳамаҳангсозии ҷамъиятҳои Динамо мебошад. барои кормандон ва хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ мунтазам машғул шудан ба тарбияи ҷисмонӣ боз аз он ҷиҳат муҳим мебошад ки ҳайати шахсӣ дар ҳолати солимии ҷисмонӣ қарор мегирад. аз ҳама бештар паҳлавонии ҷудочиён аз қисмҳои ҳарбӣ раёсати қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилӣ дида шуд. ин нишон дод гувоҳӣ аз омодагии хуб ва мавҷудияти заминаи тайёрии варзишӣ дар қисмҳои ҳарбии мақомоти корҳои дохилӣ мебошад. ҳамчунин маҳорати гӯштингирони раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ, факултети чоруми Академияи Вазорати корҳои дохилӣ, дастаи таъиноти махсуси милитсияи минтақа, намояндагони шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва Истаравшан натиҷабахш буд, зеро кормандони шӯъбаву хадамотҳои номбурда дар вазнҳои гуногун ба мақомҳои фахрии мусобиқа шарафёб шуданд. дар ҳамин намуди варзиш мо 15 варзишгар овардем. дар 15 варзишгар дар 7 вазн сазовори ҷои аввал гаштем ва дар умум сазовори ҷоми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон гардем. дар анҷоми мусобиқа барои дастовардҳои инфиродӣ ба ғолибон медал, ифтихорнома, сипоснома, ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. аз ҳисоби даставӣ ҷои аввал насиби дастаи раёсати қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ, мақоми дуюм ба раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ва зинаи сеюми ифтихориро ҷудочиёни шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ сазовор гаштанд. бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ дар пайравӣ ба сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол дар толори варзишии муассисаи давлатии Мактаби варзишии ин шаҳри саноатӣ байни наврасону ҷавонон аз муассисаҳои таълимӣ ва корхонаҳо мусобиқаи дастави волейбол доир намуд ки 6 даста байни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. ҳадафи чорабинии варзишӣ ба он нигаронда шуд ки ҷавонону наврасон аз беҳудагардӣ канораҷӯӣ карда ба инкишофи қувваи ҷисмонӣ ва мусобиқаҳои мақсадноки солим таваҷҷӯҳ намоянд. ба 3 дастаи ғолиб мукофотҳоро дар вазъияти тантанавӣ роҳбарияти шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истиқлол супориданд.
собиқадорони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд ба нақша гирифтанд ки дар баробари корбарӣ бо насли ҷавони милитсия дар соли маърифати ҳуқуқӣ бо аҳолӣ вохӯриҳо доир намуда дар тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон саҳмгузорӣ намоянд. ин нуқта дар ҷаласаи ҷамъбастии шӯрои собиқадорон садо дод. ҷаласаи ҷамъбастии шӯрои собиқадорони мақомоти милитсияи суғд бо иштироки муовини сардори раёсат подполковники милитсия ҳотамшоҳ содиқзода дар маҷлисгоҳи хурди раёсат баргузор гашт. дар оғоз барои хизмати арзандаи собиқадорон ба манфиати давлату миллат арзи сипос намуда гуфта шуд ки собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ тарбиятгари насли ҷавон ва таърихи зиндаи қаҳрамониву шуҷоати чанд насли мақомот мебошанд. оид ба корҳои анҷомдода дар самти вазифаҳои дар назди шӯро вогузор шуда аз ҷумла ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои нафақахӯрон ва собиқадорони милитсия, мусоидат дар бартарафсозии мушкилоти иҷтимоӣ, кӯмаки тиббию моддӣ, иштирок дар тарбияи касбӣ ва инкишофи қобилияти насли ҷавони милитсия, раиси шӯрои созмони собиқадорон дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд Алиҷон Ҳайдаров маъруза намуд. давоми 6 моҳи соли 2024 дар арафаи ҷашну маросим ва идҳо ба 484 нафар собиқадорон, маъюбон, нафақахӯрони калонсоли мақомот ва оилаҳои кормандони фавтида бо дастгирии роҳбарияти вазорат, раёсат ва шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ кӯмаки моддӣ расонида шудааст. омӯзонидани малака ва таҷрибаи касбӣ ба насли ҷавони милитсия тавассути вохӯриву мулоқот ва баргузории семинарҳои соҳавӣ аз вазифаҳое мебошанд ки аъзоёни шӯрои собиқадорон дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд назди худ гузоштанд. дар соли маърифати ҳуқуқӣ ба раисони шӯроҳои минтақавӣ тавсия дода шуд ки дар баробари роҳнамоии насли ҷавони милитсия ҳамчунин дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмонидадиҳиро ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим вусъат бахшанд. инҷо вақти барномаи мо ба охир расид. ташаккур ба шумо ки таи чанд дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед. фаромӯш набояд кард ки риояи қонун сарбаландӣ ва саодати мову шумо дар зиндагист. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, тан сиҳату хонобод бошед. хайр.